вабои ҳамагири коронавирус зарбаи сангине ба рӯзгори Нурмуҳаммади Маълул низ ворид кард. ин вабо умеди соҳиби манзил шудани Нурмуҳаммадро ки солҳо мунтазираш буд, аз дасташ рабуд. ман аз тарафи як соҳибкор як қитъаи замин ба ман тӯҳфа карда буд. ман он заминро аз даст додам дар ин дарои коронавирус, чунки зани ман бо ҷарроҳӣ таваллуд мекунад. ман дар ҳамин радоми яки душанбе занамро бурдам бо ҷарроҳӣ ба 6000 сомонӣ яки ба як ман расход кардам ва боқимондаи он пулро ман дар зиндагӣ истифода бурдам ва иҷорапулӣ додам. он пул барои ман он заминро ҳамин қадаре бо пули арзоне яъне аз даст додам рафт. Нурмуҳаммад ки қаблан аз кӯмакҳои зиёди муҳоҷирони корӣ бархурдор буд, дар замони коронавирус ин кӯмакҳо низ тақрибан қатъ шуданд. чанд сум гузаронам? 15 сум? майлаш насиб. маҳз дар давраи хуруҷи пандемияи коронавирус Нурмуҳаммад шуғле низ пайдо кард. бо барномаи махсус ба телефони ҳамсояву шиносҳо пул мегузаронад. фоидаи кӯчак аз ин корро барои рӯзгузаронӣ харҷ мекунад. яъне ман ба қавле дилирис яъне шод мегузаронам ба ҳаққи ҳамсояҳо ва гирду атроф. Нурмуҳаммадро як иштибоҳи табиб ҳангоми гузаронидани сӯзандору барои ҳамеша аз пои равон маҳрум кард. 33 сол қабл вақте ки Нурмуҳаммад ҳамагӣ 6 моҳа буд, қурбони хатои духтур шуд. ҳарорати баланд, духтуре ки навтаҷриба ба раги нерви мезанад, ман фалаҷ мешавам. агар ками дигар наздик мешуд, шояд ман беақл ва безабонам мешунам. Нурмуҳаммад хонум ва ду фарзанди солим дорад, аммо мегӯяд мушкили зиндагӣ ӯ ва хонаводаашро аз ноҳияи Кушониён ба Душанбе овард ва ба иҷоранишинӣ маҷбур кард. дар зиндагӣ беҳад азоб кашида истодам. пули иҷора зурам намерасад. падарам деҳқон, ду додари хур дорам. онҳо агар калон бошанд, шояд маро дастгирӣ мекарданд. бинобар ҳамин ман беҳад вазъи иқтисодиам вазбин аст. ман 950 сомон дар ҳамин хона иҷора метиҳам. арробачаи худкори маъюбиро ба Нурмуҳаммад чанд моҳ қабл як хонаводаи муҳоҷир аз Русия тӯҳфа кард. ҳаққу ҳамсояҳо барояш баъзан кӯмак мерасонанд. ҳамсараш хонашин ва ба тарбияи фарзандонаш машғул аст. 9 сол ба ин сӯ Нурмуҳаммад талош дорад ки мақомоти маҳаллӣ ба ӯ кӯмак кунанд то пораи замине барои бунёди манзил ба даст биёрад. то ба дастгоҳи раиси ҷумҳур чанд дафъа нома фиристодааст. вале мутаассифона хати ман арзу доди ман нарасид. ман боварӣ комил дорам ки агар ин хатҳое ки ман такрорӣ кардам агар мерасид дар ҷаноби олиё ки ва муҳтарама озодаи раҳмон мерасид, ман боварӣ комил доштам ки бо ду дасти адаб ба ман хона ё қитъаи замин медоданд. вале сад афсӯс мутаассифона нарасид. Зулайхо ҳамсари Нурмуҳаммад ҳарчанд медонист ки шавҳари ояндааш Маълул аст, аммо бо ӯ хонадор шуд. ӯ ҳарчанд борҳо аз бархи нафарон суханони таънаомез шунидааст ва бо ин марди Маълул зиндагӣ мушкил дорад, аммо аз интихоби кардааш розӣ аст. рафтем дуромадам гузарондан ма дуромадам гуфтум ки ҳами хел ма чӣ дорум хайр шӯи маъюб дорум мисол мегирем ба ман ёрдам чӣ гашт гуфт ки барои чӣ гуфт гирифти маъюба. ман гуфтам иноам дил дорам, иноам гуфтам дунёи худшона дорам. гуфтам иёра ки мо нагирем. гуфтам ки мегира? и гуфтам маъюб ҳам тақдири худша бигира. гуфтам дута маъюб ба ки дар корам? Нурмуҳаммад 180 сомони нафақаи маъюбӣ мегирад, аммо ин барои рӯзгораш кофӣ нест. духтарчаи Нурмуҳаммад ҳанӯз 6 сола аст, аммо падараш талош дорад аз ҳоло хондану навиштанро ба ӯ омӯзад, то дар оянда дар зиндагӣ дар намонад. аммо қабл аз ҳама Нурмуҳаммад мехоҳад қитъаи замин ва ё манзили худашро дошта бошад, то дар тарбияи фарзандонаш дастнигар набошад. барои расидан ба ин орзуҳояш ӯ аз мақомот ва афроди хайрхоҳ дасти кӯмак мехоҳад.